Ассалому алейкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ, хуб ҳастен, саломат ҳастен иншоалло. Аллоҳ ҳифзтон кунад. История як шахсият ҳозир суҳбат мекунем камакак. Иншоалло ки фикр мекунам ба онҳое ки дар корҳои хайр машғул ҳастанд, шояд ки як дарси ибрате шавад. Якчанд сол пеш як шахсият ба кӯмаку дастгириҳо машғул мешавад ва дар байни як сол кӯшиш мекунад ки дар боварии мардум бидурояд ва кӯшишҳошам хеле хуб мекунад ки бовараш кунанд мардум ва дар ҳамин байни як сол кӯшишҳош бениҳоят хуб мешавад. зуборҳо ташкил мекунад, мардум кӯмакш мекунанд ва меравад дар онҳое ки эҳтиёҷ ба кӯмак доранд, видео мекунад, дар мардум нишон медиҳад ки ҳам эҳтиёҷ ба кӯмак дорад. Яъне коре мекунад ки дар байни як сол мардум ӯро бовар кунанд ва аз байни як сол мегузарад. Баъд аз як сол субҳаналлоҳ дар васвоси шайтон, яъне шайтон васвосаш мекунад ки ягон коре кун ки яъне ҳамон маблағе ки ба ту мебиёяд, ин чизи ҳалоли худат аст, яъне метавонӣ истифода барӣ. аз байни як сол мегузарад, субҳаналлоҳ, шахсият соҳиби мошин мешавад, соҳиби довудузгah мешавад, соҳиби хона мешавад. яъне ба тамоми санъаташ дар хонашон, ба фарзандоша ба худша зиндагии беҳтарина ташкил мекунанд. аз ҳисоби чӣ? аз ҳисоби хайрияе ки мардум ӯро бовар кардаву дастгириш мекарданд. мақсад 60-70% шояд ки худаш мегирифт, я 30-40% дигаша дар онҳое ки эҳтиёҷ ба кӯмак доранд ба онҳо медод. ва дери нагузашта аз байни як сол, як ним сол мегузарад ки субҳаналлоҳ як фарзандаш бемор мешавад. як фарзандаш бемор мешавад. дар ҳамон бемории фарзандаш тамоми дастгаша, тамоми бойгариша мефурӯшаду ҳамон фарзандша мехоҳад ки наҷот диҳад. не ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло фарзандша мегирад, фарзандаш бенатиҷа аз дунё мегузарад бе ягон асос ва духтурҳо ҳам мекобанд дардша намеёбанд. аз байни як моҳ мегузарад ки дуюм фарзандаш ҳамихе касал мешаваду ва инам бурда дар духтурхона нишон медиҳад ки бемор аст, касал аст, чӣ кор кунем, табобатша вай кунед. субҳаналлоҳ, табобатша, дардша намеёбад, ягон духтур намеёбад. аз байни 2 моҳ ё 3 моҳ мегузарад ки фарзанди дуюмшам аз даст метиҳад. дӯстони азиз, як моҳ баъд Аллоҳ як дарде ба ӯ метиҳад ки табобат нашаванда аст, яъне касали рак 4 степенаш. Аллоҳ шоҳид аст, тамоми бойгариша, тамоми довудузгаша, тамоми он чизе ки ай кори хайр ба ӯ омада буд, ҳамаш меравад. дар байни 6 моҳ аз байн меравад. субҳаналлоҳ, мезанад ба ҷомаву ҷогаҳ. имрӯз як сол пеш, субҳаналлоҳ, ӯ ба лексуси 570 мегашт аз ҳисоби мардуме ки ӯро бовар кардану амоната доданаш ва ӯ хиёнат кард. имрӯз ӯ дар кайласка аст. як сол пеш дар лексуси 570 буд ва имрӯз дар кайласка аст. аллоҳ нусрата додаш ва аллоҳ нусрата гирифташ ва беоб рӯш кард. субҳаналлоҳ, фарзандоша аз дасташ гирифт, занаш биромад бирафт. тамоми бойгарие ки аз ҳисоби мардум буд, тамоми бойгариша аллоҳ гирифт ва худша чӣ кор кард? як касалеро гирифтор кард ки табобат нашавандаву ба ҷомаву ҷогаҳ ки ҳамун хеле ки мардум бовараш карданд, чӣ карданд, ҳамун хел страдат кунаву дар кунҷи девол ба ёд биёра ки бин ки ман чӣ қудратҳо дорам. дӯстони азиз, ба валлоҳи қасам, ҳамин шахсияте ки ҳамин кор да машғул буд, барои ҳар яктаи мову шумо дарс аст. валлоҳи қасам, аллоҳ шоҳид аст, ин ҳақиқат дорад. ин таърих, ин история як сол пеш буд. ба валлоҳи қасам, дар русия ҳамин кор шидагӣ аст. ба ҳамин хотир онҳое ки дар ҳамин корҳои хайр машғул ҳастен, субҳаналлоҳ, накунен амоната хиёнат. ба валлоҳи қасам, аллоҳ хору залилтон мегардонад. аллоҳ шоҳид аст, як нусратеро метиҳатон, бо ӯ нусрата аз дастон як намуде мегирад ки паршикаста мешавем. ба ҳамин хотир ин буд як дарсе ки барои мову шумо, як бигем напоминания ва онҳое ки дар ҳамин корҳои хайр машғул ҳастен, аз аллоҳ битарсен, накунем хиёнат. ва мегузарем дар масъалаи масҷид. масҷида чӣ хеле ки ман гуфта будам, дар байн як камтарак иштибоҳот шид. ҳамонро ба ҳамин хотир мо ба гардан гирифтем ва аз паси отчёт ҳастем, аз паси ҳамон чизҳо ҳастем ки яъне ҳақ ба ҳақдор бираса ва ҳамон масъалаи масҷида
хеле ки ваъда дода будем ки иншаалло рӯзои наздик отчётша ба пуррагӣ меспорем. Аз паси ҳамон отчёт ҳастем. Иншаалло рафтан бачаҳо рафтан дар масҷид ҳама чизоро вай кардагиянд. Мо мегӯем ки то мехчаи ҳамун масҷид чанд сум расход шидагия дар ҳамин масҷид то имрӯза ва чанд сум боқӣ мондааст ва чанд суми дигар бояд расход шавад дар ҳамун масҷид, ҳамаша ҳисоб китоб кардастем. Иншаалло рӯзои наздик мебироем. дӯстони азиз, бо сабр бошен. валлоҳи қасам, дар масъалаи ма, дар масъалаи абдулваҳоб, дар масъалаи ҳабибулло, дар масъалаи аҳмад ки мисол алҳамдулиллаҳ дар корҳои хайр бо мо ҳастанд, ягон гумони бад накунед. ҳамин корро мо ба хотири чӣ ба уҳда гирифтем? Мардум бисёри бад гапу чап кардан дар масъалаи ҳамин масҷид ва мо дар ҳамин чиз дахолат кардем ки ҳамин масҷида ба хубӣ анҷом диҳем, яъне бе ягон чӣ. ба ҳамин хотир отчёта ба гардан гирифтагӣ ҳастем. Иншаалло ки рӯзои наздик ҳамааш маълум мешавад. рӯзои наздик якта ба якта мебироем. Иншаалло ки мерасонем ба шумо. алло ҷазои хайртон тия барои сабртон ва нисбати мо ягон гумони бад накунед. онҳое ки дар ин корҳои масҷид машғул буданд, камтар иштибоҳот буд ва ҳамон иштибоҳотро мо фаҳмидем, ба ҳамин хотир аз паси ҳамин шидем. дӯстони азиз, ягон фикри бад накунед нисбати мо. алло ҷазои хайртон тия ва рӯзои наздик иншаалло ки ҳамааш маълум мешавад. салому алайкум.